дидбонгоҳи нави тоҷикистон дар марз бо афғонистон дар ноҳияи 5 онро соҳибкори маҳаллӣ ҷамшед ҳисоризода сохтааст. вай мегӯяд ин дидбонгоҳро барои ҳимояи марзи кишвар ва таъмини амнiyату осудагии шаҳрвандон бунёд кардааст. иқдом гирифтам ки ба мақсади ҳимояи сарҳади давлатӣ барои марзбонон пости сарҳадӣ ба чунин шароити хуб ба истифода диҳам. солҳои ахир тоҷирону соҳибкорон ҳарчи бештар ба сохтани постгоҳҳои марзӣ ҷалб карда мешаванд. пеш аз дидбонгоҳи 5 дар фархор ҳам як постгоҳи нав сохта шуд. ин постгоҳ дар мавзеи маъруф ба 18 гардиша дар масири 5 қарор дорад. ҳар шахсе ки аз ноҳияи 5 ба фархор ё баръакс ҳаракат мекунад бояд ҳуҷҷати ҳувияташро бо худ дошта бошад. дар ҳукумати вилояти хатлон гуфта буданд ки чандин дидбонгоҳ бо кӯмаки соҳибкорон сохта шудааст. аз ҷумла раиси ноҳияи фархор ба камиаш 4 мавридро номбар карда буд. 4 соҳибкорро сохтам. соҳибкорро ашар душанбе омада инҷа сохта додам. мо назорат мекардем, дастгирӣ мекардем. аз тарафи мо ҳамин назорату дастгирию ҳамин ахборотро медодем ки дар ҳақиқат сохтмон рафта истодааст ё не. ҳоло акнун ҳар фарде ки ба ин ноҳияҳои марзӣ меравад бояд аз постгоҳҳои марзӣ гузарад. сокинони калонсол мегӯянд дар 30 соли истиқлолият ва ҳатто дар замони шӯравӣ дар ин мавзеъ постгоҳҳои марзӣ вуҷуд надошт. гуфта мешавад ин дидбонгоҳҳо дар пасманзари афзоиши қочоқ дар минтақа пайдо шуд. дар чанд рӯзи ахир мақомот аз мусодираи садҳо кило маводи мухаддир дар инҷо хабар доданд. постгоҳҳои нав натиҷаи назаррас медиҳанд, аммо маълум нест соҳибкороне ки онҳоро месозанд дар иваз чӣ имтиёз ба даст меоранд. мақомот ин мавзӯъро шаҳр намедиҳанд ва худи соҳибкорон ҳам дар ин бора чизе намегӯянд.